салом дӯстон, шумо дар канали Шермардон қарор доред. дар ҳамин видео лайк гузошта ва комментария нависед. мо бошем оғоз мекунем. дӯстон, ин либосҳоро шумо метавонед ҳам дар кор, ҳам дар меҳмонӣ ва инчунин ки моҳи шарифи Рамазон омада истодааст ба бар кунед. истеҳсоли Кавказ буда сифаташон якум дараҷа мебошад. аз номи канали Шермардон гап занед, ба шумо тахфиф карда мешавад. скрин карда расмро ба WhatsApp дар рӯи экран буда равон карда размери худро дарҳол дарёфт кунед. президенти UFC Дана Уайт охирон картаи ҷангии турнири UFC 285-ро пешниҳод кард, ки дар он ҷо варзишгари тоҷик Лоиқ Раҷабов 16-4-1 муҳорибаи дебютии худро бо варзишгари аргентинии Эстебан Рибович 11-0 мегузаронад. дар як суҳбаташ Лоиқ Раҷабов чунин гуфт: миннатдории худро ба ҳамаи мухлисон ва ҳамватанонам мерасонам, ки онҳо моро бисёр дастгирӣ мекунанд ва дар зери расму видеоҳо суханҳои хуб менависанд, ки барои мо бисёр маъқул аст, чун роҳбарияти UFC низ мебинанд ки чӣ қадар мухлисони мо активнӣ ҳастанд ва бо кӯмаки мухлисон мо метавонем ба қуллаҳои баланд бирасем. дар ҳақиқат ҳам дӯстон, дастгирии мо мухлисон ба варзишгарон боз як мотиватсия медиҳад ва онҳоро водор месозад то кӯшиш намоянд. барои дастгирии Лоиқ Раҷабов дар комментария лоиқ ба пеш нависед. акнун ин шом Муҳаммад Наимов 72 зидди Дилан Шулте дар муҳорибаи асосии турнири Tough Enough баромад мекунад. оғози турнир соати 9:00 ба вақти Тоҷикистон буда, маконаш бошад шаҳри Лас-Вегаси Амрико мебошад. прямои эфирро бошад метавонед ба силкаи дар аввали комментарияи зери видео буда даромада обуна шавед ва муҳорибаро бемалол тамошо кунед. Right up, this is the main event. Yeah, buddy. Good to go? Okay. Good luck, gentlemen. Okay. Next up, Ernesto Rodriguez.